Гузаред. Ивон, дар куҷоӣ? Маро намешунавӣ? Ҳамин хел интизор шуда истам. Куҷо шудӣ, абла? Марҳамат ҷаноб, хуш омадед. Чаро дар назди дар касе нест, Зеко? Дар хона хӯрок хӯрда истоданд ҷаноб, шояд нашуниданд. Лабай ҷаноб. Ҳеҷ чиз не. Агар хӯрок хӯрда истода бошӣ, рафта хӯрокхӯриятро давом деҳ. Рав. Зеко, ман рафта хоб мекунам. Хоби хуш ҷаноб. Дару кушоед. Ҳозир, ҳозир. Ба хайр аст доктор? Чӣ гап шудааст? Ҳарораташ хеле баланд аст, ҳолаш хуб нест. Бояд ӯро фавран ба нуқтаи тиб бибарам. Чаро истодаед? Меравем. Агар ҷаноб писарашро наёбад, аввал ба хонаи шумо меравад. Шумо наоед, аз шумо шубҳа мекунад. Рост мегӯед. Агар ҷаноб аз писарашро бурданатон хабардор шавад, дунёро ба сарамон мегардонад. Ман парвои ҷанобро надорам. Аз ҳама муҳимаш кӯдак зинда монад. Байрам, писарам, Худованд ба ту шифо диҳад. Бо хости Худо сиҳату саломат ба хонаашон бармегардад. Агар шумо намебудед, наҷот намеёфт. Хайр, Худо нигаҳбон. Ҷаноб аз бурдани кӯдак бохабар шавад, девона мешавад. Худо мадад расонад. Кӣ медонад ба сарамон чӣ бало меорад. Маълум нест, ки кай бармегардад Зайнаб. Агар хоҳӣ, ба хонаат рав. Ман дар назди Баҳром мемонам. Барои Тоҳир хеле хавотирам. Ӯро дар ин ҷо интизор мешавам. Чӣ хеле ки хоҳӣ. Касе меояд. Дар дасташ кӯдак дорад. Ин оғои Тоҳир аст. Тоҳир аст? Тоҳир! Зайнаб, ба ту чӣ шуд? Бемор шудӣ? Не, барои шумо хавотир шуда инҷо интизор шудам. Кӯдакро ба ман диҳед. Ӯро ман мегирам, Зайнаб. Эҳтиёт кун. Тоҳир, чӣ ҳол доред? Хубам, Зайнаб. Бигир. Ташаккур. Кай ба Варгинез меравем, Сино? Пас фардо. Пагоҳ бояд амонатеро бигирем. Баъд аз гирифтани он амонат ба Варгинез меравем. Мо дар он ҷо чӣ кор мекунем? Ҳам аз мардум озуқаворӣ мегундорем ва ҳам як-ду аблаҳе ки бар зиддамон баромаданд, онҳоро аз хонаи Сабо мегирем. Онҳо кистанд? Як муаллиму як имом. Ҳар дуяшон ҳам бар зиддамон баромаданд. Мардуми деҳа ба онҳо рағбат зиёд дошта, ба ҳар суханашон гӯш мекарданд. Амр аз боло аст, бисёр савол надеҳ. Майлаш, Сино. Мужда, ту рафта истироҳат кун. Майлаш. Шаби хуш. Ба ту ҳам. Ин духтарро чаро аз навбадорӣ озод намудӣ, Сино? Имшаб бисёр савол додӣ, кеча. Мужда, агар ягон кас туро нороҳат кард, ба ман хабар деҳ. Майлаш. Хайр, шаби хуш. Гӯш кун, Зайнаб, кӯдак шамол хӯрдааст. Медонам. Дило ба ӯ дору дод ва баъд омадани шуморо интизор шудем. Ман сиҳат мешавам, оғои духтур. Зиқ нашав, Баҳром, албатта сиҳат мешавӣ. Дило, Дило, кӯдаконро аз ҳам ҷудо мекунем. Баҳромро ба ҳуҷраи дигар бурда сӯзандору гузарон. Майлаш, оғои Тоҳир. Хайр. Биё, Баҳром. Зайнаб, агар шогирдат зуком шуда бошад, ба дигаронаш мегузарад. Пагоҳ ӯро ба хонаашон бар. Майлаш? Майлаш, Тоҳир. Тоҳир, хеле хаста менамоед. Рафта каме истироҳат кунед. Ман хубам, Зайнаб. Вай, оғои Тоҳир. Чӣ шуд, Дило? Ҳарорати кӯдак хело баланд шудааст. Медонам, Дило. Муддати дароз ҳамин хел баланд мемонад. Метарсам, ки ӯ бардошт карда наметавонад. Коре аз дастам омадаро мекунам, Дило. Модар, модарҷон. Бечора кӯдак. Ӯ писари кист? Ин кӯдак писари сардори деҳаи Варгинис ҷаноби Сабо аст. Чаро падараш наомад, оғои Тоҳир? Падараш дар ин ҷо будани фарзандашро намедонад. Намедонад? Яъне кӯдакро пинҳонӣ аз волидайнаш ба инҷо овардед? Бале, кӯдакро дуздидам. Қизбон, чаро ба хонаи амакат меравӣ, ҳа? Намедонӣ, ки ман ӯро бародар намеҳисобам? Бо ӯ қаҳрӣ буданамро дониста чаро ба хонааш меравӣ, ҳа? Аз ту мепурсам, Қизбон. Ҷавоб деҳ, духтарам. Ту магар духтари ман нестӣ? Маро модарат мурд гуфта фиреб додед, падар. Хайр, дигар чӣ мегуфтам? Чӣ мегуфтам? Агар модарат гурехта рафт, мегуфтам. Модарамро ёфта биёр гуфта маро гаранг мекардӣ. Гумон кардед, ки акнун намепурсам? Албатта мепурсӣ, аммо дар куҷо буданашон намедонам. Агар донам ҳам чӣ мешавад? Ӯ моро тарк кард, партофта рафт. Духтар дорам нагуфт, шавҳар дорам нагуфт. Ӯ рӯи рост моро партофта рафт, байни мардум шарманда кард. Бояд чӣ мегуфтам, ҳа? Модарат моро тарк кард, моро нахост мегуфтам. Ҳаминро мегуфтам, ҳа? Ҳеҷ набошад модарат мурд гуфта гуноҳашро пинҳон кардам. Ту солҳои дароз дар назди қабраш ашк резондӣ. Ӯро зани хубу пок медонистӣ. Аслан модарат ана акнун мурд, Қизбон. Яъне ҳозир пас аз ҳақиқатро донистанат мурд. Ман ӯро хеле дӯст медоштам, хеле дӯсташ медоштам. Духтарҷонам. Дуо кун, ки ба кӯдак ягон чиз нашуда бошад, вагарна Илоҳи омин. Худо қабул намояд. Ҳамин ки хизмати ҳарбиятро тамом кардӣ, падару модаратро барои хостгорӣ биёр. Ҳарчи зудтар шуморо хонадор намудан лозим. Иншоаллоҳ. Иншоаллоҳ. Хулосаи гап ҳамин. Шукри зиёд. Бо хости Худо ин кор ба хубӣ анҷомид. Бародар, чаро истодӣ? Мин баъд падарат ҳисоб мешаванд. Бихез, дасташонро бибӯс. Ташаккур писарам. Саломат бошед тағо. Ҳамчун домод шуморо асло шармсор намекунам. Ташаккур духтарам. Аз ин шубҳа надорам писарам. Бо хости Худо имрӯз ҳам инҷо мон. Пагоҳ туро гусел мекунем, ба қисми ҳарбият меравӣ. Чаро падар? Рухсатии ман ва Маҳмад баробар тамом мешавад. Писарам, ту худат деҳаамонро медонӣ. Бигзор Маҳмад сиҳату саломат ба қисми ҳарбияш баргардад. Касе аз хона набарояд. Хомӯш истед. Ту дарро маҳкам кун. Фаромада дарро мегӯям. Лаббай ҷаноб. Кӯдак нест, Зеко. Чӣ? Ҷаноб, кӯдаки бемор худаш танҳо ба куҷо меравад? Бисёр гап назан, Зеко. Агар медонистам назди ту меомадам. Ҷаноб, шумо чиҳо мегӯед? Модараш дар наздаш буд, ба куҷо меравад он кӯдак? Ман шаб рафта ба ҳуҷрам хобидам. Модараш Байрамро дар ҷои хобаш наёфта фикр кардааст, ки ӯ ҳамроҳи ман аст. Худоё, тавба! Ту магар намедонӣ, Зеко? Аз куҷо медонам, ҷаноб? Худатон медонед, баъд аз хоб карданатон ба хонаам баргаштам. Ман аз куҷо медонам охир? Ё ин ки он духтури турк кӯдакамро бурдааст. Ҷаноб, ки барои бурдан ҷасорат мекунад. Ба ҳам шуморо пеш кардед, ӯ кайҳо ба диҳааш расидааст. Э, набошад ин кӯдак худаш танҳо ба куҷо меравад? Ҷаноб, ӯ кӯдак аст. Шояд каме беҳтар шуда ба берун баромадааст. Ягон ҷо хобаш бурдааст ё шояд аз ҳуш рафтааст. Ҳоло истед, ман болопӯшамро пӯшида меоям. Хайр, зуд бош. Исто, Зеко. Лаббай ҷаноб, лаббай. Он сарбози турк ҳоло ҳам ҳамин ҷост? Ба наздикӣ меравад, ҷаноб. Боз духтаратро ба ӯ надода бошӣ? Не, ҷаноб, надодаам. Кори хуб кардӣ. Агар аз кӯдакро бурдани духтур бохабар шавад, ба худ ӯро пора пора мекунад. Наход писари дигар касро гурезони, духтур. Чораи дигар надоштам, бобо Иброҳим. Кӯдаки бечора мемурд. Фавран кӯдакро бурда ба падараш супурдан лозим. Агар ба кӯдак 10 рӯз пай дар пай дору нагузаронем, кӯдак мемирад. Оғои Тоҳир рост мегӯям, бобо. Саломатии кӯдак хуб нест. Агар табобат накунем, мемирад. Фаҳмо, лекин агар ҷаноби Сабо омада кӯдакашро дар ин ҷо ёбад, ба ҷои кӯдак ту мемирӣ, писарам, фаҳмидӣ? Агар кӯдакро наҷот надиҳам, дар ин ҷо буданам ҳеҷ маъние надорад, бобо Иброҳим. Ба ман гӯш кун. Ин кӯдакро дар ин ҷо мондан наметавонем. Ӯро бояд дар ягон ҷо пинҳон кунем, бобо Иброҳим. Биё, духтарам, биё. Барои суханатонро буриданам узр мехоҳам. Ба мактаб рафта будам, аммо барои Тоҳир хеле хавотир шуда баргаштам. Мо бояд ҳатман кӯдакро дар ягон ҷо пинҳон кунем. Хуб мешавад, лекин агар дар ин ҷо будани кӯдакро фаҳманд. Ба ҳаматон субҳ бахайр. Хонум Қизбонро баъдтар қабул мекунем, Дило. Биё, Қизбон, рафтем. Ту чаро маро аз ин ҷо мебарорӣ, Дило? Оғои Тоҳир кор доранд, Қизбон. Ягон бемор нест ку? Бо бобоам танҳо суҳбат кардан мехоҳам. Наход, рост мегӯӣ? Набошад, муаллима дар ин ҷо чӣ кор мекунад? Мо низ баромаданӣ будем, Қизбон. Агар ягон ҷоят дард кунад, ба ман бигӯй. Сарам дард мекунад. Мехоҳам духтур маро муоина кунад. Қизбон, ту зуд зуд бемор мешавӣ. Оғои Тоҳирро безор кардӣ. Доим сарат дард мекунад. Ту чиҳо мегӯӣ, хонум Дило? Бовар намекунӣ, ки сарам дард мекунад? Оғои духтур бояд маро муоина кунад. Майлаш, Қизбон, фаҳмо. Аз ин дору якто хӯр, дардат нест мешавад. Баъд бегоҳ меоӣ, духтур туро муоина мекунад. Маро аз дар берун мекуниву Зайнаб дар ин ҷо мемонад? Ман ба духтур кор надорам, Қизбон. Барои суҳбат ба назди Дило омадам. Чӣ хел суҳбат? Ту магар дарс надорӣ? Дорам, лекин саломатии шогирдам муҳимтар аст. Чӣ, шогирдонат ҳама бемор шуданд? Ҳама чизро бояд ба ту бигӯем. Рафт, Қизбон. Майлаш, суҳбат кардан гиред. Рафт, Қизбон, рафт. Уф, ин қадар духтари кунҷков аст. Тавба, аз пеш кардан ҳам бадтар кардам. Чизеро пинҳон доштанашон маълум аст. Агар ман ҳамаашро нафаҳмам, Қизбон набошам. Ба назди духтур омада бошед, надароед. Оғои духтур нестам? Не, ҳастанд, лекин кор доранд. Майлаш, ҳеҷ гап не, баъдан меоям. Писарам, фарзандам, Яъне сиҳату саломат баргаштӣ. Худоро шукр. Кӯдакро дар хонаи мо пинҳон карда, ҳамон ҷо табобаташро давом медиҳем. Хеле хуб мешавад. Он ҷо ӯро касе пайдо карда наметавонад. Лекин агар ӯро ёбанд, кори хуб намешавад. Бобо Иброҳим аз қабилаи бонуфузе ҳастанд. Ҷаноби Сабо ҳаминро баҳона карда ду қабиларо бо ҳам душман месозад. Афсӯс, ки писарам Тоҳир дуруст мегӯяд. Бояд ягон чораи дигар ёбем. Ин тавр бошад, ба хонаи мо мебарем. Падарам розӣ мешаванд. Шояд амакам зид бароянд, аммо бобо он касро розӣ карда метавонад. Мешавад, аммо дар ин ҷо пинҳон кардани кӯдакро бояд касе надонад. Дар акси ҳол сари духтур дар бало мемонад. Инҷо касе нест, Синон. Фаҳмо, биёед. Чӣ кор мекунем, Синон? Ҳама ҷо ба ҷо шаванд, бедӣ. Ин маконро бояд тоза кунем, бедӣ. Кеча, шемо, бо ман биёед. Майлаш, қароргоҳамон ҳамин ҷо мешавад. Як нафаратон бо ман биёед. Ту боз бо нестӣ. Фаҳмо, бедӣ. Ҷо ба ҷо шавед. Ту кӣ ҳастӣ? Ёри диҳед, илтимос, ёри диҳед, апаҷон. Додарҷон, ба ту чӣ шуд? Захмдор ҳастӣ? Зудтар ба ин ҷо биёед, ёри диҳед, дар ин ҷо як захмдоре ҳаст. Чӣ гап шудааст? Ба ин писарбача нигаред. Дар ин ҷо чӣ воқеа? Як тараф ист, ба ӯ чӣ шудааст? Ин кӯдак Темур аст. Ӯро мешиносед? Ин бача аз деҳаи Варгинез аст. Захма ҷиддӣ аст, Синон. Ӯро ба дарун дароред. Кане, зудтар. Бардоред. Оҳистатар. Ман барои овардани доруҳо меравам, Дило. Майлаш, оғои Тоҳир. Кани бинем, амака чӣ мегуфта бошанд. Падарам розӣ шуданд. Бобо Иброҳим иншоаллоҳ амакамро ҳам розӣ мекунанд. Ташаккур. Нӯши ҷон. Хайр, паноҳатон ба Худо. То боз. Биё, ман туро гусел мекунам. Биё, рафтем. Аҳволи кӯдак бад бошад, чаро ӯро ба ин ҷо овардед? Магар ин ҷо беморхона аст? Гӯш кунед, ака, падари кӯдак ҷаноби Сабо аст. Ӯ писарамро ба духтури турк нишон намедиҳам мегӯяд. Оғои духтур бошад, кӯдакро намирад гуфта ӯро гурезондааст. Бале, ба Худо, духтур нияти бад надорад. Пинҳонӣ аз падараш кӯдакро табобат кардан мехоҳад. Магар кори кардаи духтур дуруст аст? Чаро кӯдакро дуздида овардааст? Ака, ба Худо, шумо намефаҳмед. Кӯдак намирад гуфта ӯро овардааст. Ман ба духтур бовар намекунам. Кадом падар марги писарашро мехоҳад? Ака, кӣ будани ҷаноби Саборо ҳамамон медонем. Бо ин якравияш, бо ин ҷоҳилияш кӯдакашро ҳам мекушад. Ба ҳар ҳол ӯ падар аст. Писари касе ки набошад, амакҷон, шумо ку мурдани кӯдаки бегуноҳро намехоҳед? Албатта намехоҳем. Ҳамин тавр не, ака? Бале, намехоҳам. Ин сир бояд байни худамон монад. Агар ошкор шавад, духтур дар ҳолати ногувор меафтад. Агар кӯдакро табобат накунем, мемирад. Гуноҳу савобаш бошад, ба гардани ту меафтад. Яъне шумо ҳам марги кӯдаки бегуноҳро намехоҳед, ҳамин тавр? Ҳа, албатта намехоҳам. Худоё, тавба. Не, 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 ваъдаи холӣ намешавад, ака. Боз чӣ мехоҳед? Қасам мехӯред, ака. Ҳа, банд, сахттар банд. Аҳа, манам ин тавр. Хунравияш ман шуд, Синон. Рафтем. Биёед, меравем, кӯдак истироҳат кунад. Рафтем. Меравем, рафтем. Рафтем. Мужда, ту ҳам баро. Аҳволаш бад аст? Хеле бад аст. Рафтем. Темур, Темур, тез абла. Не, не, Ин кӯдак ба худ намеояд. Хез абла, ба ҳуш ой. Ба худ ой Тимур. Ин манам Синон. Амонатро куҷо кардӣ? Ака Сино, шумоед? Бале, манам. Ман мемирам. Сиҳат намешавам. Ба модар... Модаратро мон. Гап зан. Амонатро куҷо кардӣ? Гап зан. Иста Сино. Тимур, ба мо бигӯй. Чӣ воқеа шуд? Худатро азоб надода, чӣ қадари қувватат мерасад гап зан. Ман ба он шахс вохӯрдам. Ӯ гуфт ки ин борро ба Синон мебарӣ. Ман бо рафиқам ба он шахс баробар омаданӣ будем ки он шахс гуфт аввал каме истироҳат кунем. Мо нишастем. Нохост ба мо ҳуҷум карданд. Маро тирборон карданд. Он шахс ва рафиқам дар ҳамон ҷо мурданд. Онҳо маро ҳам мурда гумон карда рафтанд. Ба шумо сарбозон ҳуҷум карданд, Тимур? Не, наҷотам диҳед, сардор. Абла, ба саволам ҷавоб деҳ. Он одамон сарбозон буданд ё ин ки касони дигар? Не, сарбозон набуданд. Кӯдак аз ҳуш рафт. Яъне бора дуздиданд. Он беномусҳо кӣ бошанд? Ба ҳуш ки омад ҳамаашро мегӯяд. Агар сарбозон набошанд, пас киҳоянд? Касе набошад мегӯяд ки Тимурро сарбозон парронданд. Ва ҳама ҳаминро мегӯяд. Фаҳмидед? Майлаш. Зиқ нашавед, Тоҳир. Амакам ҳам розӣ шуданд. Хеле хуб. Лекин дар хона бисёр наист. Майлаш, бобо Иброҳим. Ту ба мактаб меравӣ, Зайнаб? Бале, ба мактаб. Ҳамаашон дар як хона ҷамъ шудаанд. Духтур бошад дору овард. Маълум аст ки чӣ воқеӣ шуда истодааст. Рӯз ба хайр, хаста набошед. Хуш омадӣ, омадӣ духтарам Қизбон. Хуш бошед, хуш бошед. Гузар нишин. Чӣ ҳол доред, амаки Рофеъ? Ба хайр аст, Қизбон. Чӣ шуд? Ҳеҷ. Ҳамин тавр як хабар гирам гуфта омадам. Ту ба ин ҷо бехабари нав намеоӣ. Кани гӯй чӣ гап шудааст? Ба худо аз чизе хабар надорам, амакҷон. Ягон гап бошад ҳам шумо медонед. Мегӯед, амакҷон, дар хонатон чӣ воқеа шуда истодааст? Ман қасам хӯрдам, намегӯям. Аз барои худо ба ман гӯед, ба ҳеҷ кас намегӯям. Маҷбур накун, Қизбон, намегӯям. Лекин кӯдакон ҳама чизро медонанд. Ҷонакам, дар ин ҷо чӣ гап? Духтур писари ҷаноби Саборо дуздидааст. Ҳамаро ба по хезондааст. Наход! Падар! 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 Чӣ гап аст? Падар! Чӣ шудааст, духтарам? Исто, даро мешиканӣ. Падар, падар, чӣ гап шуд? Ҷаноби Саборо медонед? Ҷаноби Сабо ҳамон раиси деҳаи Варгӣ нест? Бале, ҳамон. Чӣ шудааст ба ҷаноби Сабо? Ба ӯ чизе нашудааст. Медонед, духтури деҳаи худамон оғои Тоҳир писари ҷаноби Саборо дуздида ба деҳаамон овардааст. Чӣ? Духтури худамон чаро кӯдакро овардааст? Чунки ҷаноби Сабо ба духтур иҷозат надодааст ки ба писараш даст расонад. Эй духтури беақл, эй духтури нобакор, эй духтури аҳмақ! Ана акнун чӣ мешавад? Аз рӯи ин духтур шуда деҳаамонро ба сарамон мегардонанд. Духтур, духтур! Ба хайр аст, Қизбон. Ба духтур чӣ шудааст? Ҳеҷ чиз, холаи Зилон. Қизбон, ба ман гӯш кун. Бе ин ҳам ба ҳама мегӯӣ, ҳамин тавр не? Кани ба ман ҳам гӯй чӣ воқеа? Бачаҳо, бас кунед, бас кунед гуфтам. Ором шавед. Худоё, ба шумо гуфта шудааст, ором шавед. Хуш омадед, падар. Хуш омадед, падар. Хуш бошед, шербачаҳоям. Кани биёед. Чӣ ҳол доред? Ташаккур, падар, ташаккур. Бачаҳои падар. Ҳозир кани ин пулҳоро гиред. Фурӯшанда дар деҳ аст. Рафта ягон чиз харед. Ташаккур, падарҷон. Равед, равед. Ба куҷо? Хӯрок тайёр. Равед зудтар, модаратонро дӯш накунед. Аҳволи ин кӯдакон чӣ мешавад? Ба аҳволашон чӣ шудааст? Рӯзи дароз бекор менишинанд. Ҳеҷ гап не, нишастан гиранд. Калон шудаанду, лекин нони даҳонашонро ёфта наметавонанд. Ман чӣ гуфтанатро медонам. Медонеду, лекин бепарвоед. Ман писаронамро ба мактаби давлатӣ намедиҳам. Ба мактаб намераванд, кор ҳам намекунанд. Ояндаашон аллакай маълум аст. Ин қадар лақида сарамро ба дард наор. Ман ин кӯдаконро барои силоҳ гирифтан таваллуд накардам. Тамом, гап зада истодаӣ. Инаш боз кист? Кистӣ? Манам, Шаҳбоз. Ба хайр аст, раис? Ягон мушкиле ҳаст? Ҳаст, лекин хавотир нашав, Фарҳод. Чӣ шудааст, раис? Ба ҷаноби Сабо хабари муҳиме дорам. Бояд писарамро наҷот диҳам. Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ман ба оғои духтур кор дорам. Духтур дар ин ҷо нест. Кани баро. Дар ин ҷо будани духтурро ҳама медонанд. Ба наздикӣ ба гӯши ҷаноби Сабо ҳам мерасад. Ӯро аз ин ҷо гурезонед. Корат набошад. Кани баро. Ба ман гӯш кунед, оғои Рӯҳӣ. Духтурро аз ин ҷо гурезонед. Баро, баро. Духтур дар ин ҷо нест. Дафт шав аз ин ҷо. Ҳам туро ва ҳам духтурро. Астағфируллоҳ. Оҳ, писаракам, баротам, писарҷонам. Касе хабарро ба ҷаноби Сабо бурдааст. Куҷо шудааст писарам? Ҳеҷ намефаҳмам. Ҷаноб, ӯро ёфтед? Ҳама талу теппаҳоро гаштем, тамоми деҳаро ҳам кофтем, Байрамро наёфтем, ҷаноб. Писарамро ёбед. Даст шавед. То ӯро наёбед, наздам наоед. Фаҳмидед? Ҷаноб, ҷаноби Сабо. Э, боз ту намерасидӣ. Рав аз инҷо. Писаратон Байрам. Байрам? Чӣ гуфтӣ? Ӯ дар куҷост? Ҷаноб, шунидам ки Байрамро ҳамон духтур дуздидааст. Яъне писарамро он духтури аблаҳ дуздидааст? Саро истодаед, аспҳоро тайёр кунед. Ман он духтурро мекушам. Ман он духтурро мекушам. Писаратон намирад гуфта ӯро гурезондааст. Байрамро сиҳат мекунад, ҷаноб. Даматро гир, зеко! Даматро гир! Дафт шав! Бахайр аст, Сино? Чашматро аз мужда намеканӣ? Гуфтам ки барои мужда нақшае дорам. Чӣ хел нақша будааст? Кист он писарбача кеча? Номаш Темур. Ёрдамчӣ ва хизматгори содиқи ташкилот аст. Кӣ ва чаро Темурро парондаанд? Боз кӣ мепаронд, Мужда? Албатта сарбозо. Ҳайф шуд. Аз кӯдаки бечора чӣ мехостанд? Агар хоҳӣ ӯро нигоҳу бин кун, вақташ кам мондааст. Яъне мемирад? Бале. Беди, инро дор. Кӯдак ба ҳуш омад кеча? Ҳоло ҳам беҳуш аст. Хост зудтар ба ҳуш шояду гӯяд, ки кадом аблаҳ борамонро гирифтааст. Ба кӯдак аз ҳамон дору гузаронед, то дардаш камтар шавад. Баъдан ӯро ба гап дароред, фаҳмо? Рост мегӯӣ, бояд ба гап дароред. Фаҳмо. Рав, гир. Шуд, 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 натарс, ором шав, ором шав. Шумо кистед? Номи ман Мужда аст. Мурдан намехоҳам, апа, мурдан намехоҳам. Намемирӣ, Темур. Бобо, роҳи дигар надорем, писарам. Бобо Иброҳим, бобо Иброҳим, бобо Иброҳим. Бахайр аст, Зилол. Рост аст, ки оғои духтур писари ҷаноби Саборо гурезондааст? Рост аст, бигӯед, бобо Иброҳим. Ту инро аз куҷо медонӣ? Аз даҳони Қизбон шунидам. Аз Қизбон? Агар ӯ бохабар шуда бошад, яъне ҷаноби Сабо ҳам бохабар мешавад. Бояд ба оғои духтур хабар диҳем. Ӯ ҷаноби Сабо аст. Ту аз инҷо рав, Зилол. Хуш омадед, ҷаноби Сабо. Хуш наомадам, бобо Иброҳим. Духтуратон писарамро гурезондааст. Инро гурезондан намегӯянд, Сабо. Духтур ҷавони хуб аст, мақсадаш ҳам табобат намудани кӯдак аст. Инро фаҳмед. Ман ину онро намедонам, бобо. Писарамро бо он духтури беномус зуд инҷо оред. Ин кори кардааш беҷазо намемонад. Ҷаноби Сабо гумон карданд, ки шумо аз ин кор бехабаред, бобо. Сабо, кӯдак писаратон аст, лекин духтур дар деҳаамон меҳмон аст. Меҳмон ба мо амонат аст ва ба амонат хиёнат намекунем. Ин урфу одатамон аст. Маро бубахшед, духтурро ба шумо намедиҳем. Аҳволи кӯдак хеле бад аст. Чӣ тавр ӯро ҷавоб диҳам, бобо Иброҳим? Кӯдак бояд 10 рӯз табобат гирад, зери назорат бошад, вагарна мемирад. Ту дуруст мегӯӣ, лекин кӯдак мемирад, мегӯям, бобо Иброҳим. Албатта, писарам, туро мефаҳмам. Ту вазифаатро иҷро кардӣ, лекин ҳаминро бояд донӣ, ки агар кӯдакро надиҳем, ҷаноби Сабо ба оби чашми касе нигоҳ накарда хунрезӣ мекунад. Бобо Иброҳим ҳақ ҳастанд, духтур. Ҷаноби Сабо шахси бераҳм аст. Ӯ ба касе раҳм намекунад. Байни ду деҳа ҷанг мешавад, духтур. Хуни бисёр мерезад, хуни бисёр. Ту чӣ кор кардӣ, духтур? Ҳам ба сари худат ва ҳам ба сари деҳа бало овардӣ. Модар, бечора азоб мекашад. Чӣ хел аспои зебо! Маро сиҳат кунед, оғои духтур. Кӯдакро бурда ба падараш месупорем, писарам. Ҷаноби Сабо, аҳволи писаратон бисёр бад аст. Агар табобат накунем, медонед. Намегузорам, ки писарамро табобат кунӣ. Сабабашро нағз медонӣ. Аз бобо Иброҳим миннатдор бош, вагарна мемурдӣ. Гӯш кун, доктор, ин кори кардан аз ақл берун аст. Барои як кӯдак чаро саратро дар бало монда ин корро кардӣ? Ба ту чӣ? Бигзор падараш ғами кӯдакашро хӯрад. Ман дар ин деҳа барои наҷот додани беморон истодаам. Шумо инро фаҳмида метавонед. Ман қасам хӯрдам, ки ягон беморро беназорат намегузорам, бар ивази ҷонам ҳам бошад. Писарам, бароти дилсофам, модарат қурбонат шавад. Мисли заргӯш тарсончак ҳастӣ. Натарс. Ногоҳ ҳамин тавр шуда, акай Сино. Кӯдак чӣ ҳол дорад? Ҳолаш хуб нест, ака. Кори кардаи аскаронро бин. Ҳатто ба ин кӯдаки бечора раҳм накарданд. Ин кӯдак ба онҳо чӣ зарар расонд, ки ӯро паронданд? Рост мегӯед, ака. Ман рафта об меорам. Майлаш. Шуд, шуд, фаҳмидам, Дамир. Мо мепурсем. Ту наё. Ҷавобашро интизор шав. Шуд, фаҳмо. Худо нигаҳбонат бод. Хайр, хайр. Амаки Ҳомид, Дамир чӣ мегӯяд? Ягон хабари муҳим буд? Не, муҳим набуд. Барои занги телефон ташаккур, духтарам. Оғои Рафеъ, ба Қизбон гӯям як қаҳва тайёр кунад? Намехоҳам. Хайр, худатон медонед. Дамир ягон маълумот пайдо карда? Мустафо Қумандон дар шӯъбаи полиси ҳамин ҷойҳо кор кардааст. Дар ин ҷо ягон шӯъбаи полис вуҷуд дошт, раис? Як вақт шунида будам, ки дар деҳаи Варгинес шӯъбаи полис будааст. Ин тавр бошад. Ҷаноби Сабо ҳатман бояд падари духтурро шиносад. Писарам дар обу оташ месӯзад. Шояд духтур писарамонро сиҳат карда метавонад. Хомӯшиш мегӯям, хомӯш! Ҳар ҷоятон бо диққат бошед, майлаш. Майлаш. Аҳволи деҳаро дидӣ, намехоҳам ба ту зараре расад. Рост мегӯед, тағо. Ин ҷавон туро то шӯъбаи полис ҳамроҳӣ мекунад. Хайр, сиҳату саломат ба қисми ҳарбият рав. Худо нигаҳбонат буд, бародар. Дар қисми ҳарбиамон туро интизор мешавам, Аҳмад. Иншоалло, бародар. Ба ҳама рафиқон аз номи ман саломат расон. Ҳатман. Дастатонро бибӯсам. Рафтем. Рафтем, бин ҳам хаста шудем. Амаки Зико, амаки Зико. Чӣ шуд, азиз? Ҷаноб шуморо мепурсад. Кӯдакро овардааст? Бале, овардааст. Ман зуд рафта меоям. Рафтем. Ҷаноб, байрамро овардед. Муборак шавад, ҷаноб. Ту дар бораи духтур маълумот кофтанӣ будӣ, Зеко. Кофта истодам. Ин он қадар кори осон нест, ҷаноб. Байрам чӣ хел аст? Саломатиаш беҳтар шудааст? Ҷаноб, биёед ҳамон духтурро. Ба ту чанд бор гуфтам, не. Ба хонам ягон турк намедарояд, фаҳмо? Аммо ӯ Синонро сиҳат кардааст. Қариб буд, ки фаромӯш мекардам. Дархости Синонро фаромӯш кардам. Азиз, лаббай, ҷаноб. Зуд рафта сардори деҳаи Гузелча ва аз деҳаи Оби Калон бобои Иброҳимро хабар кун. Ин бего онҳоро интизор мешавам. Масъала муҳим аст, гӯй. Фаҳмидам, ҷаноб. Зеко. Лаббай, ҷаноб. Аз паси тайёрӣ шавед. Дар назди меҳмонҳо ягон камбудӣ нашавад. Фаҳмидам, ҷаноб. Ҷаноб, ҷаноб, ин кас аз деҳаи Оби Калон омаданд. Ассалому алайкум, ҷаноб. Ва алайкум барсалом. Шумо маро шинохтед? Наход нашиносам. Додари Рофеъ Ҳомид ҳастед. Марҳамат гузаред. Заҳмат нашавад. Ба шумо як савол дорам. Ҷавобашро зуд гирифта бармегардам. Ин чӣ хел мешавад, оғои Ҳомид? Марҳамат гузаред. Шинед. Ташаккур, ҷаноб. Марҳамат, марҳамат гузаред. Хӯрдан мехоҳед? Не, ҷаноб. Ба саволҳоям ҷавоб мехоҳам. Дар масъалаи духтури деҳаамон. Дар бораи ӯ чизе шунидан намехоҳам. Аввал маро гӯш кунед, ҷаноби Сабо. Падари духтур афсар будааст. Раҳматӣ вафот кард. Номаш Мустафо. Дар вақташ дар деҳаи шумо кор кардааст. Шумо ӯро мешинохтед? Не, ман ин хел афсарро намешиносам. Аммо раиси ҳамон вақтаи деҳа шояд донад. Лекин ӯ ҳоло дар деҳаи ҳамсоя зиндагӣ мекунад. Ҷаноби Сабо, ӯро ёфта метавонем? Модоме ки падари духтур дар деҳаи ман кор кардааст, бояд ӯро ёбем. Яъне ҳарбӣ будааст, ҳа? Ки будани духтурро ба осонӣ мефаҳмем. Метавонӣ хези, паҳлавон. Баҳром оҳиста оҳиста сиҳат шуда истодааст. Бо кӯмаки шумо, Тоҳир, ташаккури зиёд. Ба ӯ якчанд доруи дигар медиҳам. Кани биё, ҷонакам. Пӯш. Тоҳир, Тоҳир, шумо хеле хаста шудаед. Рафта каме истироҳат кунед, хуб мешавад. Зайнаб дуруст мегӯяд, оғои Тоҳир. Биёед, ҳамроҳ Баҳромро бурда мемонему шумо ҳам ба хонаатон меравед. Шумо ҳар дуруст мегӯед. Бояд каме истироҳат кунам. Худо аз шумо розӣ бошад, хонум Зайнаб. Бемории кӯдакро ба дӯши худ гирифтед. Аҳволи оиламонро медонед. Ӯро табобат карда натавонистем. Хоҳиш мекунам, ин тавр нагӯед. Ана ин доруҳояш. Ташаккур. Рафтем, бачаҳо. Худо аз шумо ҳам розӣ бошад, оғои духтур. Аз шумо ҳам розӣ бошад. Рафтем, бачаҳо. Агар ягон чиз шуд, ба ман хабар деҳ, Дило. Акнун онҳо ҳама вақт ҳамроҳанд. Ба ӯ сӯзандору мегузаронед? Ин доруи оромкунанда барои кам шудани дардаш. Ту рафта ба Синон хабар деҳ, ки зудтар ояд. Майлаш. Бобо Иброҳим, ман Азизро аз деҳаи ҷаноби Сабо дар ин ҷо дидам. Бале, назди ман омада буд. Аз кӯдак ягон хабар нест, бобо Иброҳим? Мутаассифона, писарам духтур. Ҷаноби Сабо бегоҳӣ маро ба хӯроки шом даъват намуд. Хоҳиш мекунам, бо ӯ суҳбат кунед. Шояд шумо ӯро розӣ карда тавонед. Бо ӯ суҳбат мекунам, албатта. Иншоллоҳ розӣ мешавад. Иншоллоҳ, бобо Иброҳим, иншоллоҳ. Тимур бар ин кӯдаки бечора ба сарбозон чӣ зарар расонда метавонад? Аммо дидед, ҳатто онҳо ба кӯдакон ҳам раҳм надоранд. Онҳо ҳатто ба кӯдаки бесилоҳ ҳамла карданд. Онҳо номарданд. Мисли шумо нестанд онҳо. Барои кӯдакон ва бечорагон мубориза мебарем. Инон рост мегӯяд, бародарон. То ба охир мубориза мебарем. Мубориза! Мубориза! Акай Синон. Гапзан, Мужда. Кеча шуморо мепурсад. Ту посбонҳоро аз назар гузарон. Чӣ? Ман? Бале. Ҳама ҷоро аз назар гузарон. Ман ки омадам, ҳисоб бод медиҳӣ. Ҳозир каме истироҳат карда хоб кунед. Намедонам хобам мебарад ё не. Медонам ки шумо барои кӯдак хеле зиқ шудаед, лекин шумо ҳам кори аз дастатон омадаро карда истодаед. Намедонам ба ин мардуми деҳа чӣ тавр фаҳмонам, ки ду миллат, яъне курду турк, бо ҳам душман буда наметавонанд. Чаро яке аз дигари худро болотар меҳисобад, Зайнаб? Намефаҳмам. Кош онҳо ба атроф назар карда дӯстии ҳазорҳо, садҳо миллатҳои бегонаро дида метавонистанд. Агар ҳама ба ҳамдигар дӯсту иттифоқ мебуданд, боигарии мамлакат ба ҳама мерасид. Ман ноумед нестам, Тоҳир. Мо вазифаамонро дилсофона иҷро мекунем. Аввал бар зидди бесаводӣ мубориза мебарем, дуввум ночорӣ ва баъдан бар зидди душманӣ бо якдигар мубориза мебарем. Рост мегӯӣ. Бояд ба зидди ин се чиз ноҳаросида мубориза барем, Зайнаб. Душвор ҳам бошад, ғайриимкон нест. Худованд мададгорамон бод. Омин. Худоё, писарамро ёфтам. Иншоаллоҳ духтарамро ҳам меёбам. Напаронед, напаронед, илтимос. Темур, ба худой, бедор шав, бедор шав, бедор шав, абла. Боро ки гирифт? Гапзан, гапзан! Бор куҷо шуд? Гапзан мегӯям. Намедонам, ба худо намедонам. Аз дастам гирифтанд. Чӣ хел намедонӣ, ки кӣ гирифт? Кӣ гирифт? Кани, гапзан, гапзан! Ба худо намедонам. Назан, абла, хомӯш, ё ин ки боро худат гирифта, беномус. Ба худо ман нагирифтам. Ҳатто намедонам дар даруни он халта чӣ буд. Дамадро гир, абла, дод назан! Бори дигар мепурсам, ки борро куҷо кардӣ? Ба худо ман нагирифтам. Онҳо ба мо ҳуҷум карданд, ман ва ҳамроҳамро паронданд. Онҳо моро мурда гумон карда рафтанд. Ба ман сафсата нагӯй. Онҳо киҳо буданд, киҳо? Ҳамо торик буд, онҳоро нашинохтам, рӯяшонро надидам. Ба ту гуфтам, дод назан, абла, хомӯш! Боз беҳуш шуд. Суҳбаташон дер давом мекарда бошад. Маълум нест, раисони деҳаҳо ҷамъ шуданд. Бобо Иброҳим, ман ҳаминро гуфтаниям, ки деҳаи Оби Калон ва Гузелча ба мо ҳамроҳ шаванду халқи курдро дастгирӣ кунанд. Рост, шумо низ ташкилотро дастгирӣ намоед. Бобо Иброҳим ҳар чӣ гӯянд, ман ҳам ҳамонро мехоҳам. Дар байни садҳо деҳаҳои ҳамин минтақа танҳо шумо бар ин якчанд деҳаҳои фитнаангез мавҷуд аст, ки ташкилотро дастгирӣ мекунам. Рафиқон, мо ҳам мисли шумо курд ҳастем, аммо ин роҳи пеш гирифтаатон хатост. Одамонро бо ҳамдигар бешӯронед. Дар ҳоле ки мо мусулмонем, қалби якдигарро шикастан ба мо ҳеҷ намезебад. Ин мардум асрҳо боз ба одамон хизмат карда, парчами исломро боло бардоштаанд. Дар Чанакале, Галичия ва Яман ҳазорҳо шаҳидонамон китф ба китфи ҳамдигар зери хок шуданд. Ин туркҳо туркҳои пешина нестанд, бобо. Фаҳмо, лекин инҳо магар наберагонашон нестанд? Ва ҳам тақдир моро бо ҳам ҳамсоя гардонда, духтаронашонро доданд ё духтаронамонро ба занӣ гирифтаанд. Ҳама бо ҳам хеш шудаем. Магар ягон камбудӣ вуҷуд надорад? Албатта камбудӣ ҳаст. Мо инсонем, бо ҳам якдил шуда метавонем. Онҳое ки иттифоқ шуда наметавонанд, бефаҳманд, мисли ҳайвонанд. Фаҳмидам бобо, лекин ин одамон фикри дин, забон ва имонро намекунанд. Шумо худатон фикр мекунед? Ин одамон бародарони диниямон мебошанд. Худатон ҳам медонед, ки аксарияти мардум тарафдори шумо нестанд, чунки онҳо медонанд, ки ҷанг ба онҳо фоидае намедиҳад. Охирин суханам ҳамин, ки ман тамоман розӣ нестам ва шумо низ ақлатонро ба кор бурда аз ин душманӣ даст кашед, бародарон. Сино, ӯ ба ин дард тоқат карда наметавонад. Агар ягон чизро медонист, ҳатман мегуфт. Худоя, тавба, як халта маводи мухаддир аз таги биниямон нест шуд. Рост мегӯӣ, кӣ бошанд хоинон? Чӣ тавр фаҳмем? Ба гумонам нафароне ҳастанд, ки аз ин кор хабар доштанд ва бо кадом роҳ бурдани борро ҳам медонистанд. Аз ин танҳо одамони ташкилот хабар доштанд. Яъне касе аз ташкилот кеча. Наход, дар ташкилот хоинон ҳастанд. Ту фардо субҳ ба деҳа рафта эълон кун, ки ба ҳар шахсе, ки дар бораи маводи мухаддир маълумот медиҳад, мукофот дода мешавад. Фаҳмо, Сино. Фикри хуб, Сино. Хоинон касе бошанд, маълум мегарданд. Албатта маълум мегарданд, албатта. Дока! Лаббай, ҷаноб. Барои ба деҳаашон фиристодани бобои Иброҳим аспҳоро омода кун. Ба чашм, ҷаноб. Барои ин қадар меҳмондорӣ карданатон ташаккур, ҷаноби Сабо. Агар ҳамдигарро мефаҳмидем, хуб мешуд. Шахсе ки сулфида истодааст, писаратон? Бале, писарам. Гӯш кунед, Сабо, ин коратон гуноҳ аст, аз худи худатон аст. Наход ӯро табобат накунед. Ҳамон духтуреро, ки шумо душман медонед, бисёр ҷавони хуб аст, писаратонро низ бисёр дӯст медорад. Биёед, гапамро гӯш кунед. Не, ба ман он духтури турк лозим нест. Оғои духтур, зудтар маро наҷот диҳед. Оғои духтур, оғои духтур, оғои духтур, наҷот диҳед, мемирам, оғои духтур. Бобо Иброҳим! Бобо Иброҳим! Бобо Иброҳим! Лаббай, писарам. Субҳ бахайр, Бобо Иброҳим. Ба ту низ, писарам. Чӣ шуд, Бобо Иброҳим? Ҷаноби Сабо чӣ гуфтанд? Не, писарам, ҷаноби Сабо аз гапаш намегардад. Ташаккур, Бобо Иброҳим. Ба ту ҳам, писарам. Оғои Тоҳир. Агар дер кардам, хавотир нашав. Ба куҷо меравед? Медонӣ чи, дар деҳаи ҳамсоя як беморе ҳаст, ҳамон ҷо меравам. Ҳаво хеле хунук аст, ягон либоси гарм мепӯшидед. Рост мегӯӣ, ҳаво хунук аст. Барои хӯроки бурда ташаккури зиёд. Ман хӯрок набурдаам. Пас кӣ бурда бошад? Яъне шумо будед. Чаро ин корро мекунед, холаи Зилол? Дар назарат гунаҳкорам, писарам. Барои гуноҳамро шустан ин корро мекунам. Гиря накунед. Зиқ нашавед, ҳамаш хуб аст. Пӯш, писарам, инро пӯш. Не, ман худам. Пӯш, писарам, пӯш. Ташаккур, холаи Зилол. Ҳар рӯз хӯрок оварда худатонро ранҷ надиҳед. Ҳеҷ гап не, ту худат танҳоӣ. Вақти хӯрок тайёр кардан барои ту ҳам тайёр мекунам, писарам. Чӣ хеле ки худатон хоҳед, аммо ба шарте ки масрафашро ман медиҳам. А, бегоҳ хӯрок наоред, баргаштани ман маълум нест. Ба куҷо меравӣ? Ба деҳаи ҷаноби Сабо, ба писараш дору мебарам. Воқеаҳои рухдодаро шунидам. Ту чӣ хел одам будани Саборо намедонӣ. Хоҳиш мекунам, ба он деҳа нарав, қурбонат шавам. Бояд равам, холаи Зилол. Маҷбурам ки ба кӯдак дору барам, вагарна мемирад. Ман акнун чӣ кор мекунам? Дидаву дониста ба сӯи марг меравад. Темур, додарам, ба ту чӣ шуда? Апа, апаям Мужда. Гап зан, додар, ҳамин ҷоям. Модарам, модарам бо чашми чор маро интизор аст. Ман аз деҳаи Варгинезам. Агар ба он ҷо равед, ба модарам гӯед, ки маро интизор нашавад. Ба модарам мурдани маро нагӯед. Инро таҳаммул карда наметавонам. Иншоалло шифо меёбӣ, Темур, ин тавр нагӯй. Каме об диҳед. Об диҳед. Ҳозир, ҳозир меорам. Темур, Темур, чашмонатро кушод, Темур. Амаки Зеко, сер ташвишед, ба хайр аст? Меҳмонон меоянд, меҳмонон. Амаки Зеко, ба он ҷо не, биё. Шумо дар ин деҳа чӣ кор мекунед? Мурдан мехоҳед магар? Барои байрам дору овардам, амаки Зеко. Оғои духтур, агар ҷаноб дар ин деҳа буданатонро фаҳмад, ба худо ин дафъа мепаронад. Доруҳоро чӣ тавр ба кӯдак медиҳед? Ман дода наметавонам, лекин шумо метавонед. Не, маро ба ин кор ҳамроҳ накунед. Хоҳиш мекунам, бояд ба кӯдак ёрӣ диҳем, вагарна мемирад. Охир ӯ дар пеши чашматон калон шудааст. Агар бимирад, зиқ намешавед. Шумо фикри ҷони худатонро накунед. Ман чӣ кор карда метавонам? Духтарам Хадиҷа. Модар, модарҷон, модарҷон, шумо дар инҷо чӣ кор мекунед? Назди ту омадам, духтарам. Ба хайр аст, модар? Ё ин ки ё ба Барфин ягон воқеа шудааст? Не, духтарам, ҳоло ҳам аз Барфин хабаре нест. Бародарон, бемори ҷавон шаҳид шуд. Худо ба ҳамаатон сабр диҳад. Бародарон, бояд марги рафиқамон беҷавоб намонад. Аз қотилони ӯ бояд қасос гирем. Бар ивази ҷони Темур бояд 100 нафарашонро ба қатл расонем. Аз онҳо интиқом мегирем. Марги бародарамон беҷавоб намемонад. Қавл медиҳем, ки интиқомамонро аз қотилони Темур мегирем. Қавл медиҳем, қавл медиҳем, Тимур. Марги Темур беҷавоб намемонад, намемонад. Барои интиқоми Темур қавл медиҳед? Барои интиқом гирифтан омода ҳастед? Мо ин корро мекунем. Қавл медиҳем. Қавл медиҳам, қавл медиҳам. Яъне он духтур, модарҷон, бароти худамон аст? Бале, духтарам, ҳамон духтур барот аст. Ӯро чӣ қадар азоб доданд, ӯ бошад боз ба ҳамин деҳа омад. Бале, ӯро чӣ қадар азоб доданд, ӯ бошад боз ба ҳамин деҳа омад. Ба худо, ҷаноби Сабо одами хуб нест, модарҷон. Медонам, духтарам, барои ҳамин ба хонаат омадам. Чӣ тавр ба баротам ёрӣ диҳам, намедонам. Зиқ нашавед, назди амаки Зеко меравед, ӯ ба мо ёрӣ медиҳад. Шавҳарам омад. Рӯи он беномусро дидан намехоҳам. Ба инҷо баред. Баред, баред, модарҷон. Дарро кушо! Куҷо шудӣ? Чаро дарро намекушоӣ? Хуш омадед. Марҳамат, бародар, гузар, марҳамат. Дар хона касе нест? Занҳо куҷоянд? Дар хонаи ҳамсояанд. Фаҳмо, зуд шо ҷамъ кун. Баъд ту ҳам рав. Ман бо бародарам суҳбат мекунам. Марҳамат, бародар, гузар. Марҳамат, нишин. Хуш, гапамонро ба охир нарасонда будем. Аз деҳаи ҳамсоя ба ҷиянат арӯз карданӣ буд. Бале, ба ҷиян маъқул шудааст. Вазифаи мо хостгорӣ кардан. Охир он духтар курд нест? Магар оилаатон розӣ мешавад? Чаро розӣ намешуданд? Рагу пайванди ӯ ба халқи Қавқоз рафта мерасад. Қавқозиҳои аз кӯҳ омадаро курд мегӯянд. Инро намедонӣ? Наход надонам. Ин аз куҷо баромад? Ҳамин тавр аст. Лекин онҳо худашон курд буданашонро фаромӯш карданд. Дар асл ҳамашон курд мебошанд. Ман аз куҷо донам? Бори аввал мешунавам. Ба худо ки рост мегӯям. Хуш омадед. Хуш омадед, амаки Зеко. Хуш бошед. Аспонамро хуб нигоҳ бикунед. Агар ба онҳо ягон чиз шавад, хонаатонро месӯзонам. Фаҳмо, ҷаноб. Лабай, ҷаноб. Ту ҳуҷраи дар поён бударо омода кун. Амонатҳои Сином ба наздикӣ меоянд. Ман рафта кӯдакро хабар мегирам. Корҳои кардаатро аз назар мегузаронам. Хуб шуд, ҷаноб. Ин доруҳоро оғои духтур фиристоданд. Вақте ин доруҳоро хӯрдӣ, сиҳат мешавӣ. Духтур гуфт. Шумо дар инҷо чӣ кор карда истодаед? Чӣ кор карда истодаед? Кӯдак бемор аст. Шумо бошед. Ани ба дарун дароед. Ҷаноб. Зико, дар дастат чӣ дорӣ? Чӣ кор карда истодаӣ? Ҳеҷ чиз, ҷаноб. Доруҳоро пинҳон мекунӣ. Қане ба ман деҳ. Инҳоро аз куҷо ёфтӣ? Вай, ҷаноб. Он духтур дод, ҳамин тавр не? Бале, ӯ додааст. Ҳа? Ҷаноб, фикри писаратонро кунед. Ту чӣ тавр ба он тур бовар карда ба писарам дору медиҳӣ? Ҳа? Боз он духтур ба ин деҳа омадааст. Падар, ҷанг накун. Ҳа? Ӯро дар хонаат пинҳон мекунӣ? Дар хонаат пинҳон мекунӣ, ҳа? Истед, ҷаноб, истед. Ибод, Рашид, Ваҳоб, Салоҳ, Ҳамза, ҳаматон бо ман биёед, биёед, рафтем. Ҷаноби Сабо мегӯянд ки чой овардам, азиз, марҳамат. Рав, акнун рав. Майлаш. Рав. Рафтем, рафтем. Доктор, ба берун баро. Доктор, дар куҷои? Ба берун баро. Ҳаро мегӯям. Хуш омадед, ҷаноби Сабо. Ту ба дарун даро, дарун. Ба берун баро, доктор. Ман чӣ мегӯям? Ба берун баро, вагарна ин хонаро оташ мезанам. Ба онҳо ҷабр накунед, ҷаноби Сабо. Ман ҳамин ҷоям. Доред ӯро. Ин корро накунед, ҷаноб, ба худо ӯ гуноҳ надорад. Ту хомӯшист, хомӯшист. Даст шав аз пешам, ба чашмам нанамо, касофат. Дигар туро дар хонаам набинам. Роҳ гардед, биёред ӯро. Абдуллаҳ. Хуб шуд ки рафиқаш омаду маро ба хонаи ҳамсоя рав гуфт. Модарҷон, бароту дастгир карданд. Беномусҳо. Модарҷон, ҷаноби Сабо. Модарҷон. Ҷаноби Сабо. Чӣ гап аст? Ҷаноби Чӣ Сабо. мехоҳед? Як тарафист. Ман Зилол аз деҳаи Оби Калон. Ӯ бошад духтури мост. Бисёр инсони хуб аст. Аз барои Худо ӯро раҳо кунед, илтиҷо мекунам. Эй, як тарафист, рав аз инҷо. Кордор нашавед, холаи Зилол, шумо кордор Роҳ нашавед. гардед. Ҷаноб, ҷаноб, қурбонатон шавам. Ба ғайр аз кӯмак кардан ӯ дигар гуноҳ надорад. Инро бинед, ҳа? Ҳайф бар ту. Ту чӣ хел курдӣ ки барои раҳо кардани як пул илтиҷо мекунӣ? Холаи Зилол. Хезед, модарҷон, хезед. Ту худат чӣ гуна курд ҳастӣ ки ба курд зулм мекунӣ? Боз чой резам. Кофист, дигар наменӯшам. Гап зан, кани ба сари масъала оем. Ба ман чӣ гап доштӣ? Синон дар деҳа эълон кардааст ки як халта бори ташкилотро дуздидаанд. Ба шахсоне ки хабар медиҳанд, Синон мукофот медодааст. Инро медонам. Ман онҳоеро ки борро дуздидаанд медонам. Хуш. Гӯш кун, Фарҳод. Гуфтӣ пас аз анҷоми кор ҳаққатро медиҳам. Агар ҳаққи маро надиҳӣ, ба худо ба Синон мегӯям. Акнун нағзакак ба ман гӯш кун. Ман одами хоси ташкилотам. Ту кистӣ? Чӯпон азиз. Кӣ ба ту бовар мекунад? Ҳеҷ кас. Ба ин аблаҳнигар боз пул мехоҳад. Чи зани чоруматро мегирӣ магар? Мабодо даҳонатро ба касе кушоӣ, туро мепаронам. Чӯпон, ҳоло ҳеҷ кори кардаи чӯпонро мебинӣ. Хуш омадӣ, хоҳарам Зилол. Ба хайр аст? Хоки поятон шавам, ба ман ёрӣ диҳед ки духтурро наҷот диҳам. Аҳ, духтуро ба гапам гӯш накард. Шин, духтарам, шин. Шумо аз инҷо равед. Хатичаро чун духтарам дӯст медорам. Ту боши модараш ҳастӣ. Лекин ман барои духтур ягон кор карда наметавонам. Аз дастам коре бар намеояд. Ба бобо Иброҳим хабар диҳем чӣ? Он қадар вақти зиёд надорем. Ғайр аз ин одамони Синон ба деҳа меоянд. Агар бобо ба инҷо оянд, шояд ягон ҳодисаи нохушӣ рӯй диҳад. Ҳаминҷо нишаста марги духтурро интизор шавем. Ҷасадашро ба деҳа бурдан мехоҳем. Гиря накунед, гиря накунед, модарҷон, гиря накунед. Қабри худатро мекунӣ, ҳа духтур? Арақ кардӣ? Кан, кан. Чуқуртар кан. Офарин ба ту. Чача, як гурӯҳ ҷасади Темурро бурда ба модараш супоранд, боқимондаҳо бошанд, бо мо ба деҳа мераванд. Фаҳмо, Синон. Инҷоро хуб тоза кунед. Бубахшед, ман ба Синон гап дорам. Ба Синон чӣ гап дорӣ? Ба Синон дар бораи бори гумшуда хабар овардам. Интизор шав. Акаи Синон, як нафар аз деҳа ба наздатон омадааст. Кӣ будааст? Дар бораи бори гумшуда хабар овардааст. Леди, бо ман биё. Ту чӣ мехоҳӣ? Ман аз деҳаи Варгниз номам. Оя, чӣ гуфтан мехоҳӣ? Бори ташкилотро Фарҳод дуздидааст. Фарҳод аз одамони ташкилот аст. Ту чӣ гуфтанатро медонӣ, абла? Ба худо рост мегӯям. Бо як гурӯҳ ҳамкорӣ кардааст. Бор дар дасти Фарҳод аст. Агар дурӯғ бошад, ту мемирӣ. Агар рост бошад, ӯ. Хоҳар, духтур писарат мешавад ки ин қадар худро обу адо карда истодаӣ. Танҳо модар барои фарзандаш хел рафтор мекунад. Модараш нестам, лекин аз духтур хубии зиёд дидам. Ӯро чун фарзандам дӯст медорам, мисли фарзанди худам дӯст медорам. Кош писарат мебуду курд мебуд. Агар курд мебуд чӣ мешуд? Магар наҷот меёфт? Бале, наҷот меёфт. Ҳама гап дар сари турк буданаш аст. Курд аст мегӯем. Ман рафта мегӯям ки ӯ писари ман аст. Модарҷон, фикр мекунед ӯ ба шумо бовар мекунад? Чизе тағйир намеёбад. Чизе гӯӣ ё нагӯӣ, хоҳарам Зилол, ягон чиз тағйир намеёбад. Кӣ медонад духтурро ба куҷо бурданд? Аз хотир набарон, агар ман мирам, писарат ҳам мемирад. Ба ҷои узр хостан боз маро таҳдид мекунӣ? Ба зону зада аз ман узрхоҳӣ кун. Шояд туро бахшам. Зулмро бас кунед, ҷаноби Сабоҳ. Ман вазифаамро иҷро кардам. Охир инсоф кунед. Ту худро кӣ меҳисобӣ? Худро нотарс нишон медиҳӣ? Нотарс нишон медиҳӣ? Шоире гуфтааст, Сабоҳ, гӯсфанди нодонам, оҷизу нотавонам, дар ҳалқаи гургонам. Ту чӣ хел одам ҳастӣ? Яъне ту аз ман наметарсӣ? Наметарсам. На аз ту ва на аз ту бар инҳо, мефаҳмӣ? Наметарсам. Агар метарсидам, ба ин ҷойҳо намеомадам. Ман инҷо барои адои вазифаам, барои табобати беморон омадаам. Худоро шукр ки нафарони зиёдеро сиҳат карда тавонистам. Аммо барои шумо бар инҳо ягон дармоне ё доруе надорам. Афсӯс. Ту медонӣ бо кӣ гап мезанӣ, духтур, ҳа? Филми овозадори қиёми рӯз баъди ҷаҳонгардиҳо, баъди ғарбу шарқ, Аврупову Осиё аз студияи Симо дастрас. Қиёми рӯз серҷоизатарин филм дар студияи Симо. Агар зани ман ишоза чӣ кор мекунам? Пайроҳаи тақдир. Филм Соли 2011 дар мактаби продюсерии Сима Продакшн аз туркӣ ба тоҷикӣ гардонида шуд.